салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардораи азиз, чӣ хеле ки дидесен, автобусои Тоҷикистон 0096 К02 регион Ахуҷанд омад автовокзали Котельники дар расид ва нафарое ки аз касаи Ройгон Авиа харидорӣ билет кардаген расо рӯзи 7 ноябр шумо сафар мекунед анами автобус қати то Хуҷанд Абрешима. ва нафарое ки душанбе харидорӣ кардаген шумо меред ба автовокзали Абрешима. автобусои Asian Express шуморо қабул мекуна ва худтон билетша мехарем ва сафар мекунем ба Душанбе. фаромӯш накунед нафарое ки багажотон зиёда, як багаж то 30 килора бесплатна Ройгонай, як багаж фақат. ва 30 кило ки зиёд шид 100 рубл килошда мешава. тарозу ҳаста, тарозу мекашанд, сари багажотон сум меспорен. ва нафарое ки ҳуҷҷат надорен, возвращение народи нагирен, барое ки раҳда проверко ҳастай, посто ҳастай, ба мушкилот дучор нашен, пешакӣ хабардор бошен ки возвращение народи нагирен хубтарае ки ҳуқуқ гапзанӣ пайдо мекунед. ва нафарое ки намехоҳен возвращение народи нагирифтан, мехоҳен ки паспортотон хати сафар кунен, айсе то 5000 кисатонда мемонен. постода агар проверко шава қати шофёр гап мезанен, кадмоед ки забона хуб намедонен, шофёр айтанто ҷавоб мета ва чанд субе ки мегӯяд мебурорем метӣ. ва нафарое ки хитон кадмоед ки забона мефаҳмен, хуб гап зада метонен, муомила карда метонен, хитон мефурӯем, муомила мекунен. ва агар посто ки ман накард, бародаро роҳи сафед суми шуморо ягон кас намегирад ва шумо ягон касам сум натен. ва ногуфта намонад ки бародаро нафарое ки харидории чипта карданен ва раҳтон дурай, метонен бронировать кунен ҷоҳотона, то ки берун бенӯяд хинукай омада даи хинукӣ да берун набестен. пешакӣ харидорӣ кунен, паспортотона равон мекунен, залогои ҷотона равон мекунен, номнавистон мекунем, мебиёен ба ҳазур мешинем, билетотона айкаса дастрас мекунен, мерем бе ташвиш. ва нафарое ки боварӣ надорем, бисёртар фреб хӯрдагин, метонем ба видеовизив занг занем, мо дар касаем бардаро, ба чашми хитон мебинен ва ба дилпирӣ билетотона дастрас мекунем ва омада сафар мекунем. реси рӯзи 10 Хуҷанд мешавад, 10 ноябр. нафарое ки харидорӣ кардаген ва нафарое ки бенӯяд зиёд мепурсен ки приямои Душанбе Asian Express мешавад, ҷои ҳамин автобусда 14 ноябр. расо рӯзи 14 ноябр Asian Express Душанбе. пешакӣ харидорӣ кунем, билетотона ҷои хитона гирен ки toe ки иҷа да вақте ки мебиёен да берун набестен, ҷо намешавад. ба бисёртар коридор да мерем, чтобы шумо коридор да наравен, пешакӣ билетотона харидорӣ кунен ки рӯзи рейс омаден, баъд ҳамун нафарое ки билет доранд халал нарасонем. бародаро шикоят мекунанд мардум аз сабаби ҳамун нафарое ки ҳамун рӯзи рейс мебиёен, билет надорен, ҷо нестай, баъд илтимос карда, илтимос бардарҷон я бало карда мана дар коридор роӣ кӯ. коридор дар роӣ мекунем, мо дил мо барои шумо мешавад ки айраи дур омаде. ҳамун мардуме ки чипта харидорӣ кардагай, ваям мехоҳад ки озод бишинад ҷошда сафар куна. ва ваё фикр мекунанд ки ба хотири сум шида мо шуморо коридор да бор кардем. ба ҳамин хотир якдигарфаҳмӣ шавад, пешакӣ харидорӣ кунем, билетотона пешакӣ занг мезанем, видеовизив хати ҷои хитона бронировать мекунен, ба дилпирӣ мебиёен, сафар мекунен. нафарое ки дар ҳақиқат мехоҳем пага сафар кунен рӯзи 7 ноябр, марҳамат, автобуси Тоҷикистон 0096 02 регион Хуҷанда прямой рейс Абрешим ҳаракат кунен. анами автобусда шумо сафар мекунен то Тоҷикистона.